О дер меояд, телефонро мегӯям, телефонат зайнид, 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 зайнид. Окай, дер кардам. Қати дугонаам гап задаиста будум. Дугонам, дугонам. Я ҳаёт занг мезанам, дугонам ай. Занг мезанам, отам ай. Занг мезанам, қати очам гап задасам. И авлоди шумо тамом намешавад. Ҳамкурс май. Иш ҳамсинф май. Ва иш и ай, ӯ ай. Я борам журналтона биёр. Хеле шоти донишгоҳ гап задаиста будем. Ака ту старс шидиву ва иш чӣ ном дошт? Ва ҷонишини ду старс. Масъалаи донишгоҳ, а? Бояд стипендия бигирам. Во! Кай мегирӣ? Ба наздикӣ. Гирифтӣ гавзам. Ба ҷое мерем. Худо кай шаурмай. Не, ма ҷоша наазайда, ҷоя ҷои зур медонам, гуфтам барам нишона туям. Айшо ту хурдаам намешав, хай ака. Айдур нишон датӣ, мегӯм ҳамҷа дуро. Худи дуро ма остак. Ман мебурам. Некем агар ихе бигирем, и ҳами хелай. Агар ихе бигирем. Агар ухе бигирем, хе нестай. Арчарам хеле баран шидая. Агар ухе бигирем, хе нестай. Ҳар дишам як че накари. Як кияй вай, ай пишти дара. Кияй вай дивижени кадеса? Ҳеҷ канест ҷон? Чӣ ҳеҷ канест вай? Кияй оҷа ишора дорад? Ҳеҷ канест ҷон, бишин. Кияй вай? Инҷа бия, бес ки мезанам, беҷодай, беҷодай, беҷодай. Ту ки айба намедонӣ? Айба намедонӣ? Чӣ арӯси маро дивижени дорӣ, ай пишти дарахт, ҳа? Ака, ман арӯса дивижени надорам. Чӣ дивижени накардӣ ки ай қафои дарахт и хеле, и хеле дорӣ, и хеле дорӣ, ҳа? Кани гавзан? Охи ман аки ҳамун духтаём, гуфтум калтаи хонаро бутема. О гиҷо шидӣ, бародар, гиҷо шидӣ, ҳофизат канӣ? О 2 соат шид мо нигоҳ дорем, ҳеҷ не ки ҳофизаи ту биёяд, гиҷо шид? Е гӯш кун, эм зангш мезанам, телефонро намебардора. О чӣ хел намебардора? Чӣ хел намебардора? Бародар, мебахше ба меди ту шида, 4 ҳафта шид мо туя қафо мондесем, ҳофизаи нағз меорад. Сари худо вайрон шуд, мефаҳмӣ? Ҳама занг телефон намебардорад. Чӣ хел намебардора занг заданги? Бародарам. Ку занг зан, куҷо шидӣ? Э бису бису занг зад. Биби занг зад. Алло. Тейҷа ма гап занам. Ма ту гап зан. Алло, салом алейкум. Куҷо дори шумо мебахше мо нигоҳ дорем? Инами таги кадом дарахт? Таги дарахте. Дарахт? Кадом дарахт? Хош, ихе асфалая пеш да хеле. Ҳа, шид, шид, ҳозир мо мебиёем. Майлиш, хоб, хоб апаҷон, хоб. Куҷо да будай? Таги дарахте мега, ҳо. Кадом дарахт? Шуморо нигоҳ дорам мега. Э тарафи тагиш да пеши асфалай чи ку. Ҳамун дарахт? Ҳо, рафтем. Рафтем. Бе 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 бе. У тарафда бародар, дарахт нест, да у тараф. Биёй тараф равем. Биё. Э не ке ба ме та ахмақ шидем. О, и таги дарахт, таги у дарахт, мурдем ай дарахт койра, нестай охи. Ой, дай. Ой на дарахт, уна дарахт. Ина дарахт нест ку. Нест охи, я. Ҳавая дидаги ай наздик худат. Э, ма вая мешава дар туй чанд туй ма омада хизмат кадаги. Чӣ хизмат кадаги ки надида бошӣ? Улаша. Улаша. Ола чи сафед дора ку. Хеле юбка дора ку. Ола. Ҳавая. Ола, буда. Бе, ҳоз бе, худ мерам охи мам. Бе, э бародар, э худ мерам. Иш худ мерам. Ола бе, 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 бародар, жа. Ола, инам бия. Ҳамун ҳофиза намеяд ишо. Файн. Ассалому алайкум апа. Алайкум салом. Салом алайкум. Мебахшед, шумо гуфтед дар таги дарахти мо, ҳа? Хеле дарахт гуфтем, ҳамин боғда ягон дарахт намонд. О дарахт дар ҷое дар ҷо? Оина дарахт. Не дарахт? О. И навдай ку? Охи ҳаминам дарахт мешава ку. А. Фаҳмо, фаҳмо. Хулоса апаҷон мо туй дорем. Апаи ҳофиза. Чандум да туй дорем? Мо ина 25-м, 26-м туй дорем. 26-м да. 26-м. 26-м да ман соати 12 заказ дорум. Бояд Файзобод рафтан дар кор. Туй шумо соати чанде? Аммо 6 бега да мондем. Ҳам бисёр ҳунармандо бекоранд. Ҳам 6 да мондем, гуфтем биёем ҳам. Агар не 6 да ман успед мекунам, барои ки ман Файзобод да заказ дорум, закази туй ва соати 12 да айшмо 6 да боша ман успед мекунам. Саломат боши апаҷон, раҳмат, раҳмат. Ака Моҳинаҷон, ака ман шиноси хитм да, я бало ки туй бародари мара бигузарон, ака чӣ кор мекунӣ намекунӣ, бояд биёй соати 6 да. Я бало кунед туй нагузароне, а? Бародар айда ака. Саломат бошӣ. Ба ин нарх навош чанд сум меша апаҷон? Рости мо туё да ҳар хе мерем. Туи шумо да киҷо мешава? Ҳамин наздики айнам Якачинур да. Ҳа, ресторани Якачинур да, не ки дурни шаҳр да мо арзон мерем. $1500 да мерем. О! $1500? О, чӣ воҳ дорӣ? О, қавоима кади ки я ҳофизи зур биё, ман ҳамин даҳами я ҳофизи зур инами Моҳинаҷон ай. Ман мира овардам ки туи туро обод кунам. Ака хай дар қишлоқ меши дига гап ки дар ресторан ака. Не, о, лоф зади ки ту ҳофизи хушрӯ биёр, ина овардам, то бо чӣ кор кунам? Бародар, мо $1,500 мо дута туи дига мекунем. Апаҷон, хаячи арзон кунем, арзонтар кунем. Хай рӯи хотири ҳамин исфанҷор ки посредникай, мисол ма да доим клиент меова, 1300 меша, аю кам намеша. И посредник то намеай? Ҳа. Бумбар ба амрӯз тувори посредник. Мо бародар бидем ку охе? Хай бародарӣ бародарӣ, оне ки кор кор, хай ман зиндагӣ дорум ака. Ма ки ба тра бигирам пеш дурум, ҳаёти ма чӣ меша охи? Оба зиндагӣ дар рӯи туи ма, бародар. Ха, ки ҳаёт ҳам меохи, я риск мекунӣ, зиндагӣ пеш мебарӣ охи. Апаҷон, посредники шумо ман худам. Ҳамин мардак боре ячи арзон мекаде, $1000. Охи акаҷон, мо $1300 дига кам намекунем. Уҷа суми операторро додан дар кор, суми раққоса, суми ровӣ, суми баранда, ҳамаша додан дар кор. Раққоса наёре апаҷон. Ҳамун хонаи мо оилавӣ ҳама раққосаанд. Баранда не, ҳамин худум барандагӣ нағз мекунем, ровӣ нағз ма апа. Ина бо чанд ша мяки минус кине, илтимос апаҷон. Мо надорем ка. Ҳами $1000. Охи намеша акаҷон, бифаҳмем шуморо. Хай гӯш кунед, майла, майла. Ҳами $200 дига рӯи хотири ҳами шумо ки омаде қадр каде мора, ҳами $200 дига $1200 метаем туна, ҳамун маъракаи мора гузароне. Чӣ гуфтӣ? Не, охи акаҷон, моро ҳам бифаҳме, намеша. Ман $1300 кам када наметонам. Ҳами қарзон кад охи. Чӣ роз охи, ту ай тарафи мо буди ку? Ай тарафи ту охи, и қарзон када. Апаҷон, хай ака $1200 ҳам кам нест охи. Не, охи акаҷон, $1300 ман кам када наметонам дига. 1300, хай ака апа мебахше. Мо говсавдо мекунем. Ро барака 1200. Не, $1300. Не, 1200 ака апа. $1300. Хирибат накаси охи. Ҳами $1200 метиюм. Гуфтум ку шумо ровитона, раққосатона наёре. 1200. Хай майли ровию раққоса намеёрум. Ровию раққоса намеёрум. Не ки суми аппарата додан дар кор аку 1300. 1200 намеоя? Не, 1300. Ҳоле намеоя 1200? Не, намеша. Намеша? Не, намеша. Намеша. Ҳоле мерам 3 сомонда диста мехарам. То кафиданта мехонӣ. Фаҳмидӣ? Фе, мегӯ Муҳайёҷон ку инами ай рақс кунира ку чига қувват надорум, бовар мекунӣ? Гуфтум та куҷои зур мебарам та. Не, ҷои зур буд, не ки хидам маъқул шид. Маъқул шид? О, маъқул шуда хидамда. Хай майли, ҳамаво мегӯм ака Манижаҷон. Мара бигӣ ки ман зани озод, паррандаи озод гуфти ҳам гапо. Як умр рихта паррандаи озод мегирӣ, ҳа? Ҳо, ман аз ҳам дели паррандаи озодам охи. Не ки ту ака одами шудор. Бози хона мерӣ, шаб хона да набудӣ, мардак та чӣ мегӣ? Эви, Муҳайёҷоне, ӯ мардак барои ман инам тари обу адо шудагиай. Хушш мерава. Як минут бе ман наметавона. Яъне як минут наметавона. Хиёл мекунад ки мега ки ами Манижаҷон та нафаси маи, ҳама чизи ма тии мега. Хушш мерава барои ман. Ҳиччим намега. Оли бинда, оли мебуром ку, ина мерам гиря мекунам, ва Манижаҷон, шав дар гиҷо бидӣ, ман тра ёд кардам, ман бе ту наметавонам. Инам тари гапҳо мега. Оли гӯш кун Муҳайё. Оз ман хона мерам ку, чизе шуд нашуд ку саҳар мегум та. Фаҳмидӣ? Сар мебинем. Гапот мезанам. Хай Муҳайёҷону, майли хоб хай. Бозе ман хона мерам ку, бо шавҳари ман мара мега ки Манижаҷон, шав дар гиҷо будӣ, ман бе ту зиқ шудам. Дига ҳеҷ ҷо нара, ман тура нағз мебинам, ман бе ту наметонам. Оли бинда ҳам хеле гапҳо мегам ман. Кияй? А? Ассалом мардакҷон, ман омадам. Э раҳмат занакҷон, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Барои чӣ ҳазор раҳмат гуфтеси мардакҷон? Барои чӣ ки ту дини шав набудӣ, ма Ба ҳазур хор рафтам.